ассалому алайкум тамошобинои муҳтарам. Дар имрӯза навор ҷуворимаккаи фурӯшӣ дорем. Ҷуворимаккаи баҳорӣ. Донаи серпини хушрӯйна. Хеле як 90% қоқа, ягон 10% дигар мондагиай. Барои қоқшавише дигар масъалааш ҳамаш хубай. Касе ки дар кор боша, ина марҳамат. Ҷуворимакка ҳозир як 12 тонна ҳастай. Боз мечинем аз сари замин. Вошам расидаги барои ҷо ки набуд дигар дар он биташ бутем қоқ шаванд, оли начиндаем. Иншаалло мечинем ягон рӯз пас. Касе ки дар кор боша, марҳамат ба номерои болои экран занг бизанед. Масъалаи дона пир буданаш 100% пирай дона. Ягон проблема нестай. Касе ки дар кор боша, аз сари замин ҳам ҳастай. То 40-50 тоннара ёфта метавонем дода. Касе ки дар кор боша, мисол нархаш, масъалаи нархашро мегзарем. Нархномаш сомони 50 дирҳам. Бе доставка, мисол масъалаи доставкаша маслиҳат мекунем. Ба маслиҳат мешава масъалаи доставкаш. Портерам дорем хидмонам. Мисол касе ки дар кор боша, масъалаи доставкашам мебинем. Ба маслиҳат мекунем. Инам хеле ҷуворӣ бе проблемае. Кирмзагӣ хеле ягон дефект надорам. Масъалаи чишта гарантӣ дорам. Инам хеле туб рехтагием. Нигоҳ кунед ки ягон хеле шидагӣ нестай. Агар тар боша, даррав сиёҳ мешава. Ягон намуду озма банша барои шумо нишон медиҳам. Ин байнаш гирифтам ҷувориро. Ягон хеле шидагӣ нестай. Инаҳа дидесен ҷувориро. Хеле состояниедай. ҷуворӣ бе проблема. Касе дар чанд қадари дар корай. Ай 1 тонна боло савдо мекунем, ногуфта намуна, мисол барои 100 кило, 50 кило намешава. Хеле мисол вақт надорем да дар ин масъалааш. Адресу ноҳияи Фархор, ҷамоати Гулшан. То 40-50 тоннара метавонем дастрас кунем. Касе ки лозим боша. Адресуро гуфтем ноҳияи Фархор. Баъд савдо мехоҳем занг бизанем ё ки прамои занг бизанем, фармон бирад. Хеле маъқул боша. Бо ба қарибӣ як группаи дигашам мечинем. Ина комида ки лозим боша, марҳамат муроҷиат кунед. Нархи хубай, нархи қимати бадам нест дӯсто. Нархи хубай барои говмол. Озӣ и ҷуворӣ баҳорӣ хубиш даряе ки хуб қоқ мешава, лубои хеле қоқай. Қоқ мешава, ана ҷармазанидам хубай сиёҳ намешава. Нисбат ба тирамоҳ ҷамъгириш карда наметавонем. Барои боронӣ мешава, сиёҳ мешава, ҳар хел чӣ мешава. Ҳозираш хубай. қариб қоқ шуда. Ягон 4-5 рӯз дигар агар беста хелеш қоқ мешавад. Баъд метавонем инро лах кунем. Иқаша барои худмонам мегирем. Гуфтам касе дар лозим боша, то 40-50 тонна ҳастай. Оли воша нӯшиндай. Ҳам буташта қоқ шуда истодагиай. Касе дар лозим боша, марҳамат. Боқӣ сарбаланд хонавод бошед.